Закажи такси 24 по короткому номеру 24 24. Хай, мана мо имрӯз шинос шудем. Хай, мо интернет хати шинос шудем. Ман Ҳадиса, хай, нома медонед. Номи шумо Музон будам, ба фикрам. Хай, бисёр нағз. Ман имрӯз омадам, фикр кардам, шумо намебиёед. Ҳам ба ман соати 3 салон барафта вай навистам, гуфтам, ки соати 3 салон ба мераму ами мӯма якта зард кунам. Шумо ба хе мӯ маъқул ме? Ман, хай, росташа мегӯям, ман якум бор, хай, шумо ки шинос шудостиам, гӯед, ҳичким ки гавздагӣ неман. Ҳамун ба шумо чӣ фикр доред? Ё ман шумо бо маъқул нашудами? А ман корам ҳаст, кор мекунам, ҷои корам нормальный, дадо бувамам кор мекунад, гӯед, акомам кор мекунад, ман якта духтар оиланда, гӯед, кором нормальный. Хай, шумоя намедонам. Ассалому алайкум, ассалому алайкум. Акоҷон, мана мошини BMW X6-атон берунада ҷои тинҷанда истодааст, ба ҳазур шинед. Иштоедса? Нафаҳмидам, ман анда мошинам нест. И ҳа, мебахшед, бучаҷон, калити мошинатонро гиред, ба ҳазур шинед. Иштоедса. Саломат бошед. Номатон зе буд? Ҳадисахон. Ҳадисахон, мӯтон хушре шудасан, зебидаст, некин. Раҳмат.